салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинон, дӯстон, ҳамватанони азизу меҳрубон, имрӯз мехостум ки ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон ба қатораи мардам норозигии худро баён бикунам, бирасонам ки як тасмими ахмақонае ки гирифтан нархи интернета аз 35 сом то 65 сом як баробар боло бурданаш. ман гуфтанӣ ҳастам ки ози асри 21 асри илми техника, асри пешравия, бидуни интернет намешава. ҳама чи ба интернет ҳозир ба интернет зиндагӣ дигар намешава. мо бояд ки пеш барем, қафо нарем. ва и ҳукумати худкома тасмими ахмақонае гирифт ки ҳамин нархи интернета ба ҷои оне ки рӯз то рӯз арзон бикунан, боло бурдан. и чунки ба и зарбаи хеле ҳам бузург мезанад ба кисаи мо шумо муҳоҷиро, ҳам иҷтимоӣ, ҳам иқтисодӣ. и барои интернет мақсаде ки мо дар муҳоҷирода як чизи хеле муҳимае ки мо ҳар рӯз битонем ки хати зани фарзанду наздикомон суҳбат кунем. барои ман боша, барои ман не, ман хати ҳеҷ ка гап намезанам. неки ҳаста муҳоҷирои зиёд ҳаста ки зани фарзандшон дар дохили Тоҷикистон, падару модари дигаршон унода мушкил нашавад. чунки мо як экономика, ҳамин иқтисоди давлата, ҳукумата мо пеш мебарем. аслан мо муҳоҷиро хориҷ пул мефиристонем ки ҳукумати Тоҷикистон иқтисодаш боло барава. лекин ё дар баробари ки моро дастгирӣ бикунан, баръакс нархи интернета ду баробар зиёд кардан. ва аз шумо шаҳрвандони Тоҷикистон хоҳишманд ҳастам ки ҳамаи шумо ҳам мисли ман, мо дигаро норозигии худтонро баён бикунед ки ё ахмақҳои кора кардан, мо агар хомӯш бестем, агар бо соли дигар бо мумкин ки ҳастад бисимаш кунанд. ё ай хомӯш будани мо, ай хубии мо, ай сархамии мо сӯистифода мекунанд ин бадбахтҳо. боқӣ аллоҳ нигаҳбонтон боша. бетараф набошед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.